инак даври шашуми чемпионати лигаи олии Тоҷикистон бо якчанд бозиҳои ҳангомавӣ пушти сар гардид. Ду дастае ки дар пойгаи қаҳрамонӣ то ҳол дар баробари бошгоҳи футболи Истиқлол мубориза мебурданд, дар ин давр ба шикаст мувоҷеҳ шуданд. Бошгоҳҳои футболи Файсканд ва Хатлон аз ҳарифони худ мағлуб шуданд ва акнун дар пойгаи қаҳрамонӣ дастаи нав шомил гардид. Хуҷанд ки дар сафар тавонист Файскандро бо ҳисоби 3-0 шикаст бидиҳад. То куҷо дар анҷоми мавсими имсолаи мусобиқа дар пойгаи қаҳрамонӣ мубориза пуршиддатар мегардад. Танҳо бозиҳои даврҳои оянда низ маълум хоҳад кард. Ва дӯстони азиз, ин барномаи 90 дақиқа аст ки мустақиман аз шабакаи варзиш манзури шумо мегардад. Ман Бобо Холмуродзода ва ҳамроҳи ман коршиноси футбол, мураббии хизматнишондадаи ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадҷон Ҳабибуллоев қарор доранд ва мо роҷеъ ба 5 бозии доиршудаи даври шашуми чемпионати Тоҷикистон ҳарф мезанем ва инчунин дар ин барнома ҳайати рамзии даври шашум беҳтарин футболбоз ва беҳтарин голи давр муайян карда мешавад. фикр мекунам бинандаҳои шабакаи варзиш хуб дар ёд доранд ки барномаҳои мо баъд аз анҷоми ҳар давр манзури бинандаҳо мешавад ва роҷеъ ба бозиҳои ҳассос, ҳолатҳои баҳснок мавриди албатта баҳсу баррасӣ қарор мегирад. Хуб, биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба 5 бозие ки дар ин давр баргузор шуд ва сараввал дидори дастаи Файсканд ва Хуҷанд дар шаҳри Кулло баргузор шуд ки футболбозони Хуҷанд бо ҳисоби 3-0 тавонистанд ғалаба ба даст оваранд. Истиқлол бошад бо ҳисоби калони 8-0 дар майдони худ Истарафшанро шикаст дод. Клуби марказии варзиш Артиш ҳам дар майдони худ бо ҳисоби 2-1 бар дастаи Хатлон ғалаба кард ки ин аввалин бохти Хатлон дар мавсими имсола буд. Локомотив Помири Душанбе бошад натавонист аз Регар Тадаз имтиёз ба даст оварад, ҳолон ки онҳо дар то як андоза дар майдони худ бозӣ мекарданд ва Душанбе 83 ба таври ҳангомавӣ бошгоҳи футболи Коктошро бо ҳисоби 2-1 ба шикаст мувоҷеҳ кард. фикр мекунам бозиҳои бисёр ҳам ҷолибу диданӣ буданд дар ин давр. бале, албатта мо дар бораи бозии Файсканд ва Хуҷанд гуфтанем ва дар пеш аз бозиам ки мо гуфтем ки бозии марказӣ мебошад ва албатта боварӣ доштем ки Файсканд агар ғалаба ҳам накунад метавонад дуранг бозӣ кунад ва як чи худро ҳам дар чи ҷадвали бозӣ хубтар кунад, лекин албатта бо ҳисоби калон 3-0 мағлуб шуданд. ман намедонам чӣ сабаб шуд ки чунин хати муҳофизати Файсканд беҳад як бозии заифшон дод. Шояд Файсканд ки дар даврҳои гузашта аллакай имтиёзҳои худро муқобили иштирокчиёни ҳамешагии лигаи олӣ ба даст меоварад. Шояд дар мавсими имсол муқобили дастаҳое ки бештар муддаӣ ҳастанд барои унвони чемпионӣ тоб оварда натавонад ё қудрат дорад дастаи Файсканд? ман гуфтанам ки дастаи Файсканд бояд дар майдони худ бозӣ хубишон медод, барое ки вақте ки дар даври гузашта ҳам дидем дар сафар як хол ба даст оварда буд аз дастаи клуби Артиш ва албатта ба ин бозии марказӣ бо як тайёрии хуб бояд ба майдон меомаданд, лекин чхеле ки дидем дастаи Хуҷанд дар сафар бозии беҳтаринро ишон дод ва фикр мекунам ки дар бозии оянда ҳамин бозӣ чхел бозӣ ки дар сафар бо Файсканд буд ишон медад. бораи Файсканд гуфтаниам албатта дар ин бозӣ ки мағлуб шуд дар бозии оянда ки бозии оянда албатта боз бозии мушкилтар аст бо Хатлоне ки ба бохт рӯбарӯ шуд. бале, албатта мехоҳад ки дар майдони худ боз як натиҷаи хуб гирад. хуб, бубинед ки баъд аз он ки ҳоло дар ҳайати дастаи Хуҷанд сармураббии сербии ин даста нест ва Рустам Хоҷаев дастаро роҳбарӣ мекунад, тими Хуҷанд беҳтару хубтар бозӣ мекунад. шумо ба ин чиз розӣ ҳастед? албатта набудани сармураббиам асос надорад, барои ки вақте ки мо ба гуфтем ба майдон мебароем на дигар фикр кардан дар кор, лекин албатта сармураббӣ агар дар ҳайати даста мешуд хубтар буд, лекин чхел ки дидем Рустам ҳам аз удаи кори сармураббӣ баромада истодааст. хуб, мураббие ки қаблан дар ҳайати дастаи Хуҷанд аллакай ба сифати мураббӣ кор мекард ва таҷрибаи хуб дорад, яъне фазои дохили дастаи Хуҷандро хубтар медонад Рустам Хоҷаев. вале бозии аз ҳама муҳим барои Хуҷанд ман фикр мекунам ин бо Истиқлол аст дар даври ҳафтум ва ҳамин ғалаба
оё ба футболбозони дастаи Хуҷанд таъсир расонида метавонад? таъсири мусбат албатта пеш аз бозӣ бо дастаи Истиқлол. ман гуфтанам ин бозӣ хеле як бозӣ бигем марказӣ буд, барое ки дастаи Файзкан, бале, агар дастаи Файзкан я натиҷаи хуб мегирифт ба дастаи Хуҷанд ҳам хеле баъд мушкил мешуд, лекин ки ғалаба дар сафар бо дастаи Файзкан ва бозӣ оянда бо Истиқлол дорад ва бояд дар ин бозӣ Хуҷанд нишон диҳад ки дар ин мавсим ки дар назди худ бисёр як вазифаҳои баланд монданд, аз удаи ҳамин вазифа баромада метавонанд ва чӣ хеле медонем дар майдони худ Хуҷандам дар назди албатта мухлисон гарчанде ки иштирок ҳам накунанд майдони ки дар майдони худ баромад мекунанд, деворҳо кӯмак мекунанд. бале албатта. ва чизи дигар он аст ки ҳоло дар ҳайати дастаи Хуҷанд мушкилоти асосӣ дар як сатҳ набудани ҳайат аст. бубинед ки Истиқлол дар тамоми мавқеъ беҳтарин футболбозонро дорад, аммо Хуҷанд ҳам дорад, аммо ин чиз дар Хуҷанд дида намешавад. сабаби инро шумо дар чӣ мебинед ҳамчун мураббӣ? албатта чӣ хеле ки мо дидем дар бозии гузаштаам дастаи Истиқлол аз курсии эҳтиётӣ беяд курсии Истиқлол хеле пурқувват аст. курсии эҳтиётиаш. бале, ва чӣ хеле ки мо мебинем дар давраи гузашта ва дар ин даврам бозигароне ки аз курсии эҳтиётӣ мебироянд на фақат бозӣ хуб ишон медиҳанд, ёки як бозиро равиши бозиро тағйир медиҳанд, метавонанд гол зананд, лекин дастаи Хуҷанда фикр мекунам ки чӣ хеле ки гуфтем дар назди худ фақат дар мавсими гузашта тонист ки дар бозии ҷоми Африка бар Истиқлол ғалаба кунад. аммо як чизи дигар бисёр нигаронкунанда аст дар Хуҷанд ки агар аз роҳбарияти ин даста умуман масъулини бошгоҳи футболи Хуҷанд пурсон шавем ки даста чӣ ҳадафҳо дорад, онҳо танҳо мегӯянд қабл аз оғози мавсим ки ҳадафи асосии мо зинаи дуюм аст. чӣ хулоса кардан мумкин аст ин суханҳои роҳбарияти дар яке аз сайтҳои Фейсбук аз сомонаҳои иҷтимоӣ бале сардори даста шунидам, Мурод Умаров, ва ман гуфтанам чунин бояд дастаи Хуҷанд дар назди худ вазифа намонанд. барои ҳар як даста чӣ хеле шароите ки Хуҷанд дорад бояд фақат барои қаҳрамонӣ мубориза барад. яъне даста ҳоло бозиҳояшро баргузор накарда аллакай рӯҳан мағлуб аст ки мо танҳо барои зинаи дуюм мешавем. ин гуна даста бояд фикр мекунам барои унвони чемпионӣ шудан бояд талош ҳам накунад. вақте масалан масъулини бошгоҳ мегӯянд ки мо танҳо ба зинаи дуюм талош мекунем, яъне онҳо ҳарос доранд аз он ки наметавонанд муқобилят карда дар баробари топ дастаҳои Тоҷикистон барои унвони қаҳрамонӣ. бале, ман гуфтанам ки дастаи Хуҷанд бояд дар муқобили Истиқлол ҳамин бозӣ бояд як бозӣ хуб ишон диҳад, барои он ки ҳар ду даста дар бозии ҷоми Африка иштирок мекунанд ва ҳар ду даста хеле барвақт машқи тамринро сар карданд. агар дастаи Хатлон, дастаҳои Локомотив каме дер сар карда бошанд, лекин ин дастаҳо имрӯз чӣ хеле мебинем бояд омода ба чемпионат хеле як омодагӣ хуб дида буданд. барои ҳамин бозиест ки на фақат барои 3 хол, барои 6 хол, агар ки ба шарти ки агар Истиқлол ғалаба кунад хеле баъд мушкил мешавад. бале, ташаккури зиёд. ва сармураббиёни дастаи Файзкан Тоҳир Муъминов ва мураббии дастаи Хуҷанд Рустам Хуҷаев баъд аз ин бозӣ ибрози андеша карданд. биёд якҷо мебинем ки онҳо дар мавриди ин бозӣ чӣ гуфтанд. чунки медонед дуюм бозӣ дар як ҳафта буд, барои ҳамин мо камтар хавотир будем ки бачаҳо чӣ тайёр ҳастанд барои ин бозӣ, чунки ҳаво ҳам гарм буд. барои ҳамин аз қисми аввали бозӣ хуб рафт ва як голи зебо задем. баъди он камтар бозингаро боз ба хатогӣ роҳ доданд ва он чизое ки нақшое ки буд дар пешаи бозӣ ба ин чизо хатогӣ бисёр доданд, он чизое ки мо талаб мекардем намекарданд ва дар танаффуси бозӣ боз тағйир ёфт. камтар бозии мо камтар камбудиё ба даста расондем ва дар қисми дуюм ба фикри ман бозӣ ба тарафдории мо гузашт ва чизе ки мо мехостем ва чӣ хеле ки мо талаб мекардем аз бозингаро ҳамаи чиро иҷро карданд ва хурсандем ки албатта ғалаба кардем. Новая команда строится, из этого трагедию делать не надо. Единственный момент, что, как один раз Карпин сказал, лучше 3-0 проиграть в одной игре, чем 3 игры по 1-0. Ничего страшного, бывает. Есть ошибки, которые будем исправлять. Понимаете, игра после вот этого 50 дней перерыва, мы играли с ЦСКА, тяжелый матч был. И не восстановление, я думаю, тоже это сказалось. Первый там команда играла очень хорошо, вот этот второй гол, после того, как второй гол пропустили, и команда встала.
тоҳир муъминов сармураббии дастаи файзканд гуфт ки нисбат ба он ки дар се бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба бохт рӯбарӯ шуд, хубтар он ки дар як бозӣ бо ҳисоби 3-0 мағлуб шавӣ. ин чи аст, яъне чиро дар назар дорад мураббии дастаи ба гуфтаҳои тоҳир розӣ нестам, барои он ки умад дар майдони худ бой доданд фарқ надошт, бо ҳисоби 1-0 мағлубият аст. баъдан гуфтанем ки он агар ҷадвали бозиҳоро бинем, дар бозии оянда дастаи файзканд бо хатлон бозӣ дорад, баъдан бо бозӣ бо дастаи Куктош. Албатта чили ки шумо гуфта гузаштед, ҳозир ӯ ҳарифое аст ки барои медалҳои чемпионат, барои мавқеъ худро дар ҷадвал хуб кардан мубориза мебаранд ва барои дастаи файзканд хеле мушкил мешавад. Ва баъди хатлон дар майдони худ бо дастаи Истиқлол бозӣ дорад. Файзканд бале. тақвими бозиаш бисёр мушкил. Хеле мушкил. дар ин ҷо дигар гуфтаҳои карпинам дар кор нест воқеан ҳам. ва дӯстони азиз, идомаи барномаи 90 дақиқа ва дар пеш боз ҳам шарҳу тавзеҳи бозие ки бо ҳисоби калон ҷамъбаст шуд, рақобати дастаҳои Истарафшан ва Истиқлол ки бо ҳисоби бузурги 8-0 ба анҷом расид. ва як гузориш дорем роҷеъ ба ҳолати ҳамин бозӣ тамошо мекунем ва баъдан суҳбатро дар мавриди ин бозӣ идома хоҳем дод. вазъи дастаи Истарафшан дар чемпионати мавсими имсола бисёр нигаронкунанда аст. айни ҳол шогирдони Алиёр Ашурмамадов ба бозии сафарии муқобили чемпиони феълии мамлакат дастаи Истиқлол омаданд ки бозӣ барои онҳо бениҳоят душвор аст. баъд аз бохт аз бошгоҳи футболи Хуҷанд бо ҳисоби 2-1 дастаи Истарафшан дар кадом ҳолат қарор дорад, вақт нишон хоҳад дод, зеро ин бозӣ то як андоза барои дастаи Истиқлол ҳам аҳамияти калон дорад, чунки дар пойгоҳи қаҳрамонӣ мубориза барои зинаи аввал идома дорад. вазъи даста дар кадом ҳолат аст баъди бохт ба Хуҷанд пеш аз бозӣ бо дастаи Истиқлол, ҳарчанд мушкил аст барои Истарафшан? вазъи бозӣ созир корӣ, реҷаи корӣ ҳамаш. бачаҳоро чӣ гуна омода кардед баъди бохти хонагӣ дар дерби суғд? не бачаҳо худашон омодаанд, тем более барои ин бозӣ худашон тайёранд, тайёр кардан дар корам нест, худашон омода ҳастанд. муваффақият ба шумо. мушкилӣ дорем хаягон. оғози бозӣ бо маросими супоридани ҷоиза ба Манучеҳр Ҷалилов сурат гирифт. ҳамлавари Истиқлол дар моҳи апрел беҳтарин футболбози моҳ аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш гардида буд. Истарафшаниҳо оғози дидорро хеле хуб шурӯъ намуданд. Илҳом Баротов, капитани даста, дар чанд маврид талоши кушодани ҳисобро мекард. дарвозабони Истиқлол Рустам Якимов ҳам дар як ҳолати мушкил хуб баромад кард. аммо дере нагузашта Шеридин Бобоев ҳисобро боз кард ва голи панҷумашро дар чемпионати мавсими имсолаи Лигаи Олӣ ба дарвозаи ҳарифон зад. баъд аз як дақиқаи дигар як аксулҳуҷуми дастаи Истиқлол бо барот ҷамъбаст шуд. Партоби Эҳсони Панҷшанбе ба ҷаримагоҳ бо голи задаи ҳимоятгари марказӣ Алексей Ларин ба поён расид. то анҷоми нимаи аввали рақобат назорати тӯб пурра дар ихтиёри соҳибони майдон афтод ва имконияти афзун кардани ҳисоб борҳо ба назар расид, вале бо ҳисоби 2-0 дастаҳо ба танаффус рафтанд. аз натиҷаи қисми аввал хулоса бардоштан хеле душвор буд, зеро ҳисоби 2-0 дар ин бозӣ ниҳоӣ набуд. ин суханҳо ба суоли ҳамкоронамон аз студияи шабакаи варзиш рабт дошт ки дар танаффус бо банда гуфтагӯи мустақим анҷом доданд. бо баробари шурӯи қисми дуюми рақобат тавассути капитани дастаи Истиқлол ҳисоби рақобат 3-0 шуд. Алишер Ҷалилов ду бозӣ пайҳам мешавад ки ба дарвозаи ҳарифон гол мезанад. аллакай аз қисми дуюми рақобат байни дастаҳои Истиқлол ва Истарафшан 15 дақиқа сипарӣ шуд ва рақобат дар қисми дуюм бо якчанд тағйирот дар ҳайати дастаи Истиқлол пушти сар гардид. Виталий Левченко футболбозони асосиро аз майдон гирифт ва бозингарони ҷавон ва эҳтиётиро ба майдон овард ва то анҷом вақт хеле ҳам зиёд аст, аммо Истарафшан нобаста аз он ки бо чемпиони феълӣ бозӣ мекунад, бо яке аз дастаҳои пурқуввати мамлакат чанд фурсати голзанӣ ҳатто дар қисми дуюм дошт ва метавонист ба рафти бозӣ тағйирот ворид кунад. вале натиҷаи бозӣ баъди тағйироти сармураббии дастаи мизбонон Виталий Левченко пас аз дақиқаи 77 афзун шуд. Рустам Соиров, Ваҳид Орасаҳедов ки ҳамдастаҳои худ Виктор Свежов ва Шеридин Бобоевро иваз намуданд, ду голии дигар ба самар расониданд. барои Манучеҳр, Эҳсон ва Алишер бозӣ бегол ба поён наёфт. онҳо тавонистанд бо 3 голи дигарро ба дарвозаи меҳмонон ворид намоянд.
дар намолавҳа ҳисоб 8-0 гардид. эҳсони панҷшанбе дар ин рақобат беҳтарин футболбоз эътироф гардид. мо ба ин бозӣ тайёрии нағз дида будем, ҳамаи бачаҳо нағз тамрин карда будем ва мо бояд бозиро ғалаба мекардем. дар дастаи Истиқлол 4-5 нишонзане ҳаст ки айни ҳол голҳои зиёд ҳам заданд. Барои шумо ҳамчунин муҳофизатгар бо кадоме аз инҳо бозӣ кардан хубтар? пасҳои шуморо бештар кадом футболбозон хубтар дарк мекунанд? фикр мекунам ки ҳамаи ҳамдастаҳо бо якдигар хуб бозӣ мекунем ва пасҳоро ҳамаи нападашиҳо нағз ҳис мекунанд. дар қисми аввал ҳамдигарфаҳмии футболбозони Истиқлол ки бо ҳисоби 2-0 пешсаф буданд зиёдтар ба назар нарасид, чун нофаҳмиҳо ҳам буданд. сабаби инро чӣ гуна шарт? мумкин ҳаво кам гарм буда, ба сабаби ҳамин мумкинам кади кам нафаҳмидем дигара, баъд восиста уже баъд нақз шуд. қабл аз бозӣ ҳам мегуфтанд ки Истаравшан аутсайдери чемпионат аст ва то як андоза Истиқлол метавонад пирӯз шавад. Ин фикр дар сари шумо набуд пеш аз? Не, мо хеле фикр накарда будем, барои чӣ ки ино қатъи хуҷан хеле хуб бозӣ карда буданд, 2-1 бой дода буданд. Барои ҳамин мо настрой мо ҳама ба одинаково настрой. ҳамин тавр Истиқлол садрнишиниашро дар ҷадвали мусобиқа идома медиҳад. Дастаи Истаравшан бошад дар зинаи аввал ба бохтҳои худ идома медиҳад. тими мазкур то ҳол ягон имтиёз дар чемпионати мавсими имсола то 6 даври мусобиқа ба даст наовардааст. хуб, бубинед ки ҳисоби 8-0 ниҳоят калон аст, махсусан барои дастаи Истаравшан, нобаст аз он ки дар зинаи охири ҷадвал аст ва якчанд саҳнаҳои гуногунро дар ин бозӣ дидем, махсусан баъд аз ҳисоби 2-0 ки шогирдони Алиёр Ашурмаҳмадов ҳисобро нигоҳ медоштанд ва баъдан голи сеюм зада шуд. То дақиқаи 78 бозӣ боз хуб буд, яъне ҳисоб нигоҳ дошта мешуд, аммо дар 13-12 дақиқаи мондан голҳои зиёд ба самар расид, 5 голи дигар. хуб, ҳамин гуна ҳолати Истаравшанро шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? Хислати хуби бозӣ дар Истаравшан дида намешавад ё он ҳолатҳое ки ба даста рӯбарӯ аст дар мавсими имсола? кулан дар майдони сунӣ бозӣ кардан барои бозигарони дастаи Истаравшан мушкил буд. аввалан баъдан гуфтанем, албатта чӣ хеле ки гуфтем, дастаи Истиқлол беяд дастаи пурқувват аст ва ҳар гоҳе ки дастаи Истиқлол дар бораи ин бозӣ мо хеле зиёд гуфта будем пеш аз бозӣ ва умуман мушкилое ки дастаи Истаравшан дорад, имрӯз дар ҳайати даста қариб ки ҳамаи мо мухлисон бохабарем. барои ҳамин фикр мекунам барои Алиёр хеле мушкил мешавад ки албатта аз бозӣ ки баъди бозии дерби хуҷанд буд, хеле мушкил буд ки бо дастаро ба ин бозӣ ки яке аз ҳарифони беҳад сарсахт дастаи Истиқлол боз тайёр кунад. лекин албатта ман фикр мекунам ва то ӯ дараҷае ки хабар дорем ки бозигароне ки аз давлати Ӯзбекистон буданд ба даста баргаштанд ва дар бозии оянда албатта Алиёр метавонад ки аз истифодаи ҳамон бозигарон ва умуман кулан даста бозигарони даста имрӯз ки дар ҷадвали чемпионат дар ки ҷои охир аст, аз ҳамин барои ки аз рӯи ҷадвали бозиҳо бигирем, дастаи Истаравшан ин бозиро дар бозии оянда дар майдони худ бо дастаи Локомотив мезгардонад. баъдан бозӣ дар сафар аст ва бозии сеюмини Истаравшан дар майдони худ мешавад бо дастаи Куктов. яъне се бозӣ бисёр муҳим ва имкони ба даст овардани хол ҳаст. 9 хол аст ки албатта Алиёр метавонад ки ҳамин се даври ки дар аввали чемпионат мешавад, метавонад ки як тағйирот дар ҷадвали бозиҳо шавад. хуб, биёед дар мавриди ҳолати Истиқлол мегӯем. шумо гуфтед ки ҳоло беҳтарин даста аст, аз ҳама ҷиҳат онҳо пурқувваттаранд. кадом даста метавонад Истиқлолро боз дорад ё ин тимро мағлуб кунад дар мавсими имсола? чунки агар дастае пайдо шаваду Истиқлолро шикаст бидиҳад, фикр мекунам боз ҳам интрига ё ҳассосият дар чемпионат бештар мешавад. албатта ин пеш аз ҳама аз психологияи даста вобаста аст. чӣ хеле ки мо имрӯз медонем, пеш аз бозӣ маълум буд ки Истаравшан мағлуб мешавад, фақат ҳисоби бозӣ маълум набуд. лекин дар бозии ки оянда даври ҳафтум
бо Хуҷанд дар сафар бозӣ дорад ва то чӣ дараҷа дастаи Истиқлол дастаи пурқувват аст ин бозӣ муайян мекунад ва албатта бори дигар мегӯям ки агар дастаи Хуҷанд фақат бо як ният ба нияти ғалаба ба майдон бор як тайёрии мисле ки соли гузашта ҳамин гуна нияти дастаи Хуҷанд дар ҷоми Африка дида шуд, Конфедератсия футболи Осиё, ки онҳо Истиқлолро шикаст биданд. Ҳарчанд ин бохти Истиқлол таъсир расонид ба бозиҳои гурӯҳи ҷоми Конфедератсия футболи Осиё, вале фикр мекунам дар доираи чемпионат имкон доранд шогирдони Рустам Хоҷаев ки чунин як бозиро нишон диҳанд. бале албатта хеле умед ду дастаи мо дар бозии ҷоми Конфедератсия бозӣ мекунанд, лекин ман гуфтаниам ки дастаи Хуҷанд бояд дар ҳамин бозиҳои ҷоми Тоҷикистон дар бозии чемпионат Тоҷикистон бояд бозии худро ишон диҳад то чӣ дараҷа ӯ метавонад ки як истодагарӣ кунад муқобили ва махсусан муқобили дастаи Истиқлол ин чиз бар аъло мушоҳида мешавад. Хуб, дар мавриди футболбозони дастаи Истиқлол ки маҳорати инфириёрияшон хеле ҳам воло аст ва ба фарқ аз солҳои гузашта ки дар ин даста бисёр футболбозони бо маҳорат ҳунарнамоӣ мекарданд, шумо чӣ гуна қиёс мекунед ҳайати кунунии дастаи Истиқлолро нисбат ба ҳайати 5 сол пеше ки бори аввал ба финали ҷоми Конфедератсия футболи Осиё баромад, баъдан боз 2 сол дар финал бозӣ карданд. ин ҳаят пурқувваттар аст ё ҳаяте ки Истиқлол дошт 5 сол пеш? дар барномаи гузашта ман гуфта будам ҳаяте ки Нуруддин Даврон, Сиёвуш Асроров, Девид Мавуто боз мекард, Фатулло Фатуллоев, Ахтам Назаров хеле як ҳаяти пурқувват буд. Албатта барои чӣ дар мавсими имсола дастаи Истиқлол пурқувват аст ки барои дигар дастаҳои мо беяд як ҳаяти заиф доранд, чӣ дастаи Хатлон, чӣ дастаи Куктош. Мо медонем ки дар дастаи Куктош ҳам дар мавсими гузашта бозингарони пурқувват буданд, лекин дар ин мавсим ҳаятҳои даsto чи Фаҳишкан, чи Куктош, чи Хатлон як курсии эҳтиётӣ хеле заиф доранд. ӯ бозингароне ки курсии эҳтиётӣ мебароянд ба майдон, ягон дар бозии ин дастаҳо тағйирот намешавад. ғайр аз ин ҳамчунин илова мекунам бар суханҳои шумо ки мутаассифона дар чанд соли ахир бошгоҳҳои футболи Тоҷикистон вақте чемпионат оғоз мешавад, аллакай мушкилоти ин дастаҳо шурӯъ мешавад. Аз куҷо масалан мо дар чемпионати Тоҷикистон 6-7 дастаи пурқувват пайдо кунем ки як чемпионати воқеан ҳам дар сатҳи баланд мисли чемпионатҳои ҳамсоякишварии мо, масалан чемпионати Узбекистон ки ҳоло бубинед дар сатҳи бисёр хуб аст, чемпионати Қазоқистон, ҳарчанд ин чемпионат масалан Қазоқистон дар Аврупо аст ва дигар чемпионатҳои кишварҳои Осиё, ва ҳамин ҳолат ҳатто таъсир расонидааст ба бештари футболбозон ки бозингарони тоҷик ба чемпионатҳои Бангладеш, ба чемпионатҳои Малдив рафтанд ки ин воқеан ҳам нигаронкунандам ҳаст, ҳарчанд он ҷо вазъи молиявии бозингарон хубтар мешавад. Аммо аз ҷиҳати дигар бубинед мо чӣ қадар футболи мо аз Бангладеш, аз кишварҳои Осиёи ҷанубӣ баландтар буд. Аммо ҳоло чемпионати мо воқеан ҳам нигаронкунанда аст, махсусан чемпионатҳое ки дар чанд соли охир баргузор карда мешавад. дуруст гуфтед. Албатта солҳои гузашта ки мо бо дастаи регаtta аз ҷоми президенти Африка бозӣ мекардем, мо бо ҳисоби калон дастаҳои Бангладеш, Камбоҷа, дигар ҳамин дастаҳое ки имрӯз хеле пеш рафтан ва даст бинед ки имрӯз бозингарони яккачини мо дар Бангладеш бозӣ мекунанд. Умуман маблағгузорӣ ки дар дастаҳои Бангладеш мешаванд, албатта дида мешавад ки аз рӯи ки ҳамин бозингаро ки ба ин давлатҳо сафар мекунанд, албатта як маблағгузорӣ хуб аст. Ман фикр мекунам дар давлатҳои мустақил, дар давлатҳои СНГ яке аз маоши пасти паст бозингарони тоҷик мегиранд. Барои ҳамин албатта чӣ мебинем, на ҳар як легионери пурқувват ба давлати мо мебиёяд, фақат мо наметавонем дастаи Хатлон имрӯз шароити надорад ки ӯ бозингароне ки пурқувватан, легионере ки аз мисол аз давлатҳои Украина, аз дигар давлатҳои Гана ё ки Бразилия даъват кунад. Барои ҳамин фикр мекунам ки албатта дар солҳои оянда бояд мо як маблағгузорӣ, барномарезӣ бояд бошад. Албатта як сарпарастон ба ғайри мисол Талко ки имрӯз сарпарасти регар аст, ба ғайри Талко дигар сарпарастон бояд пайдо шаванд ва футболро дастгирӣ. Вале мутаассифона ҳамон сарпарасти регар тадаст ҳам ҳоло ба даста он қадар таваҷҷӯҳ надорад. Мутаассифона дар чанд соли охир ин чиз ба назар мерасад. Ва чизи дигар он аст ки
ҳоло дар дастаҳои масалан тоҷикистон ғайр аз истиқлол хуҷанд ки маркетинг бисёр рушд кардааст, менеҷери дастаҳо дар сатҳи баланд кор мекунанд дар сатҳи худи футболи тоҷикистон, аммо дар дигар дастаҳо ин гуна нест. қариб ки менеҷери дастаҳо фаъолият намекунанд, сардорони дастаҳо ки бештар бояд барои даста сарпараст биёванд, футболбозони ҷавонро тарбия кунанд, барои хариду фурӯши бозингарон байни дастаҳо талош кунанд. Ин чиз умуман дида намешавад ва ин яке аз мушкилоти асосӣ фикр мекунам дар футболи мо аст. Ва хуб биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба андешаи сармураббии дастаи Истиқлол ва Истаравшан Виталий Левченко ва Алиёр Ашурмамадов, ки дар поёни бозии дастаҳои Истиқлол ва Истаравшан чӣ гуфтанд? Я думаю, что не предел по игре. Мы владели полностью преимуществом, владели как территориальным, так и, естественно, по голам. Поэтому хотелось бы еще лучше качество игры. В каком плане? В плане надежности обороны. Потому что когда оборона надежно играет, то впереди легче и раскрепощеннее играть. Поэтому хотелось бы вот в этом взаимоотношении, чтобы у нас был баланс между обороной и атакой. В атаке я ребятам на установке говорил, пока мы не забьем первые 2 мяча, нам легко играть не будет. Когда мы забиваем первые 2 мяча, то игра раскрывается. Поэтому на это была нацелена игра, чтобы побыстрее забить мяч, чтобы ребята раскрепостились. Потому что, как вы видите, опять же, мы входили тяжело в игру вначале, дали немножко вольности сопернику, потому что он и пробил там раз опасно, наш вратарь выручил. И полумоменты такие были, которые при классной команде, конечно, недопустимы. Поэтому мы хотим быть классной командой и иметь этот баланс обороны и атаки. Мушкили дар хати дарвозабон, дар хати ҳимоятгарон аст мушкили. Барои ҳамин мушкили мо зиёд аст ҳозир аҷба. Чӣ бояд кард ки бозии даста беҳтар шавад? Мо интизори бозингарои худамон ҳастем, ки аз Ӯзбекистон биёянд. ҳатто дар майдони худатон наметавонед ки ягон имтиёз истонед? мо тайёримон як касо қатъи буду ва ё наомадану мо тайёри дигар касоро тайёр кардем, таҷрибаи ва ё пасттар аст. Ба шумо вазинаи болотар бароед? Мо кӯшиш мекунем, мо рӯ афтода нестем. Барои ҳамин мо кӯшиш мекунем ки ин вазъиятро аз ин вазъият бароем. خب گل‌های جالب در این دور زیاد بودند و می توانستیم حتی با روی خط 3 گل بهترین هفته همچنین گل حمله‌گری دسته خوجند رو هم اونجا شامل کنیم. دلشاد بزرگ که چند نفر رو فریب داده گل زد و اینچنین گل‌هایی که در بازی‌های دیگر به ثمر رساندند یا خود بازیگر دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش شادیبek غفاروف که از ضربه جریمه زد. خب می‌خواستم در مورد همین 3 گل حرف بزنید. از کدام جهت کدام گل مثلا فرق کننده بود نسبت به همدیگر؟ در مورد گل ادریس امینو عموما هر سه گل‌های زیبا بودند و درباره گل ادریس و حتی گل ادریس از گلش دیده رقصش زیباتر هم بود. بله نه عموما گلی بعد غلبه آور بود. بله واقعا عموما تقدیر بازی رو حل کرد. گل احسان رو اگر ما تماشا کنیم به یک بازیگزاری خوب بود. بازیگران یک هجوم خیلی طولانی بود. بله. برای همین البته حریفی دسته استقلال حریفای پرقوت نبودند و با چخیلی میبینیم با بازیگران امکان میدین که توپ رو اداره کنند و اون وقتی که احسان هم ضربه میزنه یگان نفر مقابلیت ایشون نمیده. خب فکر میکنم احسان هم در موسم امسال الکی بعد از 2-3 بازی یکی از بازی‌های بهترین خود رو هم نشان داده است و ببینید ضربهش بسیار عالی اجرا شد با یک تکنیکای بلند با کنج دروازه استرافشان که دروازه‌بان در این مورد نتوانست هنرنمایی کند و اکنون گل بختیار قلندرов رو میبینیم که با پای چپ اجرا کرده شد. خیلی که پیش از بازی بختیار خودم گفته بود که من در این بازی یک گل میزنم و البته خیلی میگفتیم بازی یک بازی مشکل بود برای هر دو دسته، چه برای دسته خطلان چه برای کلوب ارتش، لیکن فکر میکنم در این بازی بازیگرانی که با بختیار بازی میکردن بیشتر میخواستن که غلبه به دست آورند و به حد یک محنت زیاد درباره گلش گفتنیم گل بهترین بود و حتی به ایست ضربه رو اجرا کرد با کنج دروازه و با پای چپ و عموما بختیار یک محافظتگر است لیکن در این مورد همچون یک هجوم کننده به یگان توپ رو
دیگه اداره نکرده این ضربه رو اجرا کرد و فکر میکنم بسیار امکانات مساعد هم اومد. ببینید چگونه حتی دروازه‌بان حرکت نکرد جانب ضربه‌ای که بختیار قلندرов اجرا نمود. این یک عملی بود که بختیار دروازه‌بان رو در غفلت هم گذاشت در این فرصت. فکر میکنم یکی از گل‌های زیبایش در تمام طول فعالیتش همچون فوتبال که در دسته قطلان بازی کرده است، در هیئت دسته کلوب مرکزی وریگر تداس هم یک مدت بازی میکرد و بالاخره دوستان ارجمند طبق نظرسنجی یا خود اوازدهی شبکه ورزش، شارحان فوتبال، کارمندان شبکه ورزش و گروه ایجادی برنامه 90 دقیقه گل بختیار قلندرов بهترین گل دور ششم چمپیونات تاجیکستان اعتراف گردید. مبارک میگویم بختیار قلندرов رو، حمایتگری دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر، و او گفت که من حمایتگر نیستم، من اصلا محافظتگرم. من اینه که در ریگر تداس بازی میکرد، شما اونجا فعالیت میکردید؟ بله در خط محافظت بازی میکرد و اون چیزی که ما دیدیم در این بازی در خط بین بازی کرد. بله و اون بازی خوبی شد و پرتافتای خوب با گل زیبای خود یک چیزی بگیم یک بازی از دسته وقتش هم بازی میکرد. لیکن من نمیدونم برای چی که یک گل بهتری در این بازی بهترین بازیگر هم بود. البته فکر میکنم در اون سالایی که بازی میکرد از دسته وقتش ماهوش گرفتگی نبود. بله برای همین به حد یک بازی جالبی شد. بله و واقعا هم برای هر یک بازیگر مهم است غلبه دسته پیش است، هم هنوز بس از آن که آنها در کجا بازی کردند، در کجا فعالیت میکنند. خب دوستان عزیز، در پیش باز یک گویم که لحظه دیگر ما شما رو انتظار است معین کردن هیئت رمزی دور ششم چمپیونات تاجیکستان. بار دیگر یادآور میشیم که سر از سال 2020 این آغاز چمپیونات تاجیکستان شبکه ورزش با البته تهیه برنامه دایر به چمپیونات تاجیکستان از روی فرضیه خود بهترین های دور رو معین میکند. 11 نفر بهترین که از چند جهت باید با هیئت رمزی شامل شوند، باید نشاندهی خوب داشته باشند، باید در هر بازی که تیمشون در میدان هنرنمایی میکند اونها باید فعالناکی باشند و به اصطلاح یک لیدر در تیم خود در همان بازی باشند که نتیجه برای تیم تامین کرده شود. خب متوجه میشه اکنون دوستان ارجمند با هیئت رمزی دور چمپیونات تاجیکستان طبق فرضیه شبکه ورزش و در خط دروازه‌بانی دسته خوجند. خوب دروازه‌بان ها خیلی هم خوب بودند در این دور و همچنین می‌بینیم که در خط دفاع هم حالا بازیگران شامل شدند که از روی نشانداد بسیار خوب هنرنمایی می‌کردند. می‌خواستم در مورد مامور اکراموف گفتم می‌گذاشت. اون بازی که خوجند در سفر گذراند بازی طلب بود. این بازی بسیار بازی مشکل بود. بازی در سفر با فاسکان مامور اکراموف خیلی بازی خوب شون داد. گرچند که ما بازی رو تماشا نکردیم از روی که در بعداً تکرارن دیدیم و اون در رفت بازی هم در سایت اینترنتی هم مخلصان دروازه‌بان خوجند رو به حد تعریف می‌کردن. بله واقعا هم اونجا وقتی تماشا می‌کردیم رفت بازی دسته خوجند و فاسکان رو، واقعا هم مامور اکراموف در چند مورد خوب هنرنمایی کرد و فرق کننده هم بود. اما با اندیشه من دروازه‌بان دسته دوشنبه 83 هم خوب هنرنمایی می‌کرد، عظیم جان قرایف. بله چیزی که دیدیم در یک چند حالت گلزنی که از طرف دسته کوتوش بود خیلی خوب بازی کرد و اون من امروز که لیگانر ازبکستانی که در دسته خوجند بازی میکند با البته باید او بازیگرانی که دعوت شدن باید یک بازی خوبی شوندن. و همچنین در مورد حمایتگران گفتم میگذاریم منوچهر سفرов، الکسی لارین و دورоб ергashov عموما ببینید چگونه فوتبالبازان خط دفاع شامل شدند در این روی خط که هر سه هم نتیجه خوب دارند در این دوره چمپیونات تاجیکستان و حالا متوجه میشیم با مرکز میدان خط نیم محافظه دست در هیئت رمزی دور که در موقع تکیه‌گاهی بختیار قلندرов است، در نیم محافظه شروانی مبادچوف، ادریس امینو، علیشیر جلیلov و از کنار راست احسانی پنجشنبه. خب فکر میکنم داوطلبان خیلی هم زیاد بودند و بازیگرانی بودند که میتوانستند به هیئت شامل شوند و نشان دادی همین گونه فوتبالبازان رو شما چگونه شرح میدید در دور ششم چمپیونات تاجیکستان؟ بازی کدام از این فوتبالبازان بیشتر به شما پسند آمد؟ 5 بازیگری که در خط بین بازی کرد گفتم که اون بختیار که یک بازیگر کلیدی بود در بازی با خطلان. بله و مباشوف هم بازی خوبی شون دارد در خط بین، بسیار ضربه‌های خوب دارد. اون پرتافتای خیلی خوب کرده بود و در قسم دوم بازی مباشوف خیلی خوب میتوفت.
дар бораи Идрис ман дар бозӣ гузаштам бо Хатлон Идрис хеле бозӣ хуб нишон дода буд, лекин зарбое ки мо дар бозӣ Хатлон дидем ва дарвоза нарасид, лекин дар ин бозӣ Идрис Аминӣ тонист ки гол занад ва ҳатто маркази майдонро ҳам таҳти назорати худ гирифта воқеан ҳам. дар бораи Алишер Ҷалил ва Исломи Панҷшанбе дар барномаи гузашта мо гуфта будем ки ин бозигаро дар ин хат беҳтарин бозигаранд ва умуман бозӣ ба бозӣ чи Алишер чи Эҳсон як бозӣ хубишон дода истоданд. хуб ҳамчунин ба ҳайати рамзии давр 2 нафар ҳамлагар шомил шуданд. инҳо узви бошгоҳи футболи хуҷанд. футболбозе ки дар ин давр 2 гол ба ҳадаф расонид Дилшод Бозоров ягона бозингар буд ки дар ин давр муаллифи 2 гол шуд ва инчунин Рустам Соиров футболбози дастаи Истиқлол. оё 13 дақиқа бозӣ кардани Рустам Соиров дар ҳайати Истиқлол чӣ гуна имкон дод ки ӯ дар ҳайати рамзии давр ба андешаи шумо шомил шавад? бозии гузаштаам Рустам аз курсии эҳтиётӣ мебаромад ва чӣ хел ки мебидем пай дар ҳар як бозӣ Рустам бегол ай майдон намеборад. умуман ин бозигар албатта фикр мекунам дар оянда як ояндаи хуб дорад Рустам. бубинед ки ҳатто дар 13 дақиқае ки бозӣ кард 2 партоби головар ва як муаллифи як гол ҳам шуд. албатта ҳарифам на он қадар ҳарифи сахтсар буд, дастаи Саравшан медонем ки чӣ хеле ки сармураббӣ ҳам гуфт дар чи эҳтиётӣ фақат як бозигар доштанд. ба ҳар сурат футболбози ҷавон аст. дар ин муддат ба ин гуна натиҷа даст ёфтан фикр мекунам кори ҳар як ҳамлагар ҳам нест. ва ба ғайр аз ин футболбозон боз киҳо метавонистанд дар хати ҳамла ҷой гиранд, мавқеъ гиранд. ман фикр мекунам Шодибек Ғафуров ҳам бисёр хуб бозӣ кард дар ҳайати дастаи худ ва инчунин боз футболбозоне буданд ки гол заданд. Махсун Шеридин Бобоев, Манучер Ҷалилов аз дастаи Истиқлол ва боз футболбозони дастаи Душанбе 83 Элчибек Рашидбеков яке аз бозингароне буд ки метавонист ба ҳайати рамзӣ шомил ҳам шавад. умуман дар бозии гузаштаам Элчибек дар бозӣ бо Хатлон ҳам бозӣ хубишон дода буд. Дилшод Бозоров ҳам ки дар сафар бозӣ дошт ва дар 3 голи дасташро таъмин кард. бале 2 гол зада ва 3 хол ба даст овард. фикр мекунам имрӯз ӯ арзанда аст. бале воқеан ҳам. ва дӯстони арҷманд ба айни ҳол мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳайати рамзии даври чемпионати Тоҷикистон сармураббии дастаи клуби марказии варзиш Артиш Сергей Житский сармураббӣ айни ҳол эълон мешавад, чун барои дастаи клуби марказӣ бозӣ бисёр ҳам муҳим буд ва онҳо Хатлонро шикаст доданд. аз ҳамин ҷиҳат шумо киро бештар дар ҳамин ҳайати рамзӣ ҳамчун сармураббӣ баҳо медодед ғайр аз Сергей Житский ки натиҷаи бисёр хуб нишон дод? чӣ хеле ки гуфтам дар 2 бозӣ умуман бозие ки Назишро хеле гуфтем дер омад буд ба даста он қадар кори зиёдам накарда буд, лекин ҳозир ҳамон вақте ки дорад вақтро хуб истифода буда метонистем ки Назишро ризон барое ки имрӯз бо 7 хол дастаи Душанбе 83 як ҷои худро иваз кард. албатта сармураббӣ дастаи Истиқлол ҳам дастаи ягона дастаест ки бе мағлубият баромад кард. аммо Истиқлол бо дастае ки бозӣ кард ки дар сархонаи ҷадвал буд. лекин бозӣ гуфтем ки яке аз бозиҳои марказӣ аст ки дастаи клуби Артиш метонист агар ба мағлубият дучор мешуд. албатта шояд мураббӣ аз тим мерафт. ин гуна ҳолатам шояд хеле як вазъияти бад буд, лекин албатта сармураббӣ тавонист ки дастаро як сарҷамъ кунад ва як натиҷаи хуб гирад. бале дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон мекунем ки ин ҳайати рамзии даври шашуми чемпионати Тоҷикистон аст тибқи фарзияи шабакаи варзиш ки ҳоло манзури шумо мегардад ва фикр мекунам онҳое ки дар ин ҳайат шомил шуданд натиҷаҳои хуб ҳам нишон доданд ва аз ҳама ҷиҳат ҳунарнамоии хуб нишон доданд ва футболбозоне буданд ки арзанда буданд боз метавонистанд ба ҳайат шомил бишаванд ва фикр мекунам барои шомил шудан ба ҳайати рамзӣ рақобат боз ҳам пуршидатар мешавад дар даврҳои ояндаи чемпионати Тоҷикистон. хуб дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон ва андешаи ман футболбозоне ки бояд бозингари давр шаванд хеле зиёд буданд. мисол бозии Эҳсони Панҷшанбе барои ман бениҳоят писанд буд. бозие ки дар клуби марказии варзиш Артиш дошт Бахтиёр Қаландор воқеан ҳам дар сатҳи баланд буд ва боз якчанд футболбозоне ки метавонистанд ба ҷоизаи беҳтарин бозингар ҳам мушарраф шаванд. Алишер Ҷалилов ҳам яке аз онҳо буд. ба андешаи шумо киҳо боз метавонистанд дар ин рӯйхат хубтару беҳтар яъне бозӣ кунанду беҳтарин бозингари ҳафта шаванд? ба фикри ман Дилшод Бозоров ки метавонист. боз киҳо буданд? албатта
дарвозабони бале шанбе 8-3 гуфтем ки беҳад як бозӣ хуби шуд. Дарвозабони Хуҷандам дар сафар ягон туп сар надод. яъне ӯ ҳам арзандаи яъне беҳтарин эътироф шуданро дошт дар ҳафта. бале ва умуман чили ки мо гуфтем бозигароне ҳастанд ки бозӣ хуб ишон медиҳанд, лекин албатта мо дар ин барнома бозигароне ки албатта ба тақдири бозӣ ҳам як дахолат мекунанд, таъсир мерасонанд. хуб дӯстони азиз, мо болотар ишора кардем ки беҳтаринҳо тибқи фарзияи шабакаи варзиш, тибқи гӯем ки хулосаи шориҳону коршиносон ва гурӯҳи эҷодии барнома пешкаш мешавад ва ҳамин гуна ҳолат дар даври шашум ҳам сурат гирифт ки беҳтарин бозигари даври шашуми чемпионати Тоҷикистон ҳамлагари дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров эътироф гардид. хуб ба андешаи ман Алишер Ҷалилов ҳам арзанда буд дар ин рӯйхат. дастаи гуфтем албатта бозигароне ки ҳарифи дастаи Истиқлол гуфтем дастаи Сарафшан буд ва хеле бо як ҳайати хеле ман бисёр бозӣ Бахтиёр Қаландаров, Шодибек аз дастаи клуби Артиш ва Идрис дар ду бозӣ беҳтарин бозӣ шон дода истодааст. албатта метонистем дигар, лекин хеле ки гуфтем Дилшод ягона бозигаре ки буд боз дар ин давр ду гол зад ва ғалабаи муҳимро барои Хуҷанд таъмин сохт. бозии марказӣ буд бо дастаи Файзканд. фикр мекунам ин ҷиҳатҳо ҳам таъсиргузор буданд. хуб муборак бошад Дилшод Бозоров ҳамлагари дастаи Хуҷанд ки беҳтарин бозигари даври шашум гардиданд ва бори аввал дар чемпионати имсола аз дастаи Хуҷанд як футболбоз беҳтарин бозигари давр мешавад. фикр мекунам акнун Хуҷанд ба оҳистагӣ ба зинаҳои аввал мебарад, вале мо ишора кардем ки дар пеш бозии бисёр ҳам муҳим миёни Хуҷанду Истиқлол аст. он ҷо беҳтаринҳо бояд муайян карда шаванд ва мо ҳам ин лаҳзаҳоро интизор ҳастем ки рӯзҳои истироҳат бозӣ баргузор мешавад. хуб дӯстони арҷманд, биёед ба ҷадвали мусобиқа мутаваҷҷеҳ мешавем. баъд аз 6 даври чемпионати Тоҷикистон киҳо дар кадом мавқеъ қарор гирифтанд? Истиқлол ҳоло мусобиқаро бидуни бохт идома медиҳад бо 16 имтиёз ва акнун як нав гӯем ки барои дастаи Истиқлол имконият шуд ки аз ҳарифони худ пештар гузарад. Хуҷанд баъд аз пирӯзиаш ба зинаи дуюм баромад. Хатлон дар мавқеи сеюм қарор гирифт баъд аз бохташ. Файзканд бошад дар ҳамон мавқеи худ қарор додад. Куктош нобаста аз бохт дар зинаи панҷум. Регар Тадас баъд аз пирӯзӣ мавқеи худро иваз кард. Клуби маркази вартиш Артиш ҳам душанбе 83 ҳам ва Локомотив Помиру Исаравшан ҳоло ду дастаи қафомондаи ҷадвал мебошанд. хуб акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ба бозиҳои оянда даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон ки 5 бозӣ баргузор мешавад. 3 бозӣ дар рӯзи 27 июн. Хатлон бо Файзканд дидор мекунад, Куктош бо клуби маркази варзиш Артиш, Исаравшан бо Локомотив Помир, Регар Тадас бо Душанбе 83, Хуҷанд бо Истиқлол. ғайр аз он ки мо медонем дидори Хуҷанду Истиқлол классикаи футболи Тоҷикистон аст, боз кадом бозӣ фикр мекунам баъд аз ин рақобат бозӣ муҳимтар аст дар чемпионати Тоҷикистон? умуман ҳамаи бозиҳо ин давр бозӣ хуб муҳимтар астанд. бале дастаи Хатлон Файзканд, дастае ки Хатлон баъди бохт, бале ҳар ду дастам ба бохт рӯбаро шуданд. бале Файзканд ҳам дар даври оянда бо Истиқлол бозӣ дорад ва дар ин бозӣ албатта хеле бозӣ мушкил мешавад. бозии Куктош ҳам бо клуби Артиш, Куктош ҳам баъди бохт мехоҳад худро дар як бозӣ хуб ишон диҳад. фикр мекунам бозии албатта марказӣ ин бозии Хуҷанд бо Истиқлол аст ва мо ҳам дер боз интизор ҳастем дӯстони арҷманд ин рақобатро ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Тоҷикистон ки 4 нафар футболбози дастаи Истиқлол акнун дар рӯйхати нишонзанҳо мавқеи худро устувортар карданд. Манучер Ҷалилов бо 8 гол, Аришел Ҷалилов, Шеридин Бовев ва Рустам Соиров бо 5 голи дар ин рӯйхат шомил шуданд ва ҳарчанд футболбозони дигар ҳам гол заданд. Парвиз Боқиохунов ва фикр мекунам акнун дар даври ҳафтум шояд дар рӯйхати нишонзанҳо як тағйирот ба амал ояд. хуб дӯстони арҷманд, ин барномаи 90 дақиқа буд ки роҷеъ ба бозиҳои даври шашуми чемпионати Тоҷикистон бахшида шуда буд. бозиҳои бисёр ҳам муҳим мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. дар студияи шабакаи варзиш Маҳаммадҷон Ҳабибуллоев, коршиноси ҳамешагии барномаи мо қарор доштанд. аз ширкататон дар барнома ташаккур мегӯем ва ҳатман дӯстони арҷманд ҳафтаи оянда баъд аз бозиҳои даври ҳафтум дар ҳамин студияи шабакаи варзиш дар ҳамин вақту соат мо бозиҳои даври ҳафтумро мавриди баҳсу баррасӣ қарор хоҳем дод. то барномаҳои оянда сеҳатманду пирӯз бошед.